салом алейкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро, ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкашро мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи канала пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. Аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем, ки дар комментариё фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экранда ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бори дига хоҳиш мекунем, ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. Мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. Mercedes Benz аст бародаро, солиш 96, сӯзишвориш газ бензин, кузов седан, объем 1.8, коробкаш механик, ҳолатш хуб. Мошин бародаро гази бензин кор мекунад, матто коробка ходовой 14, гази евро 4 дадагай. Бародаро дастсрочно сум дар коре, бо нархи арзон фурӯхта мешавад. Қарор дорад дар ноҳияи Рашт, нарша 35000 сомон мега. Харидори аниқ бошам муомила дорад, варианти алишерам ҳаст бародаро. касоне харидор ҳастед ки мошини алиши дошта бошед, марҳамат рақамеро экранда муроҷиат кунед, маълумоти пурратара аз соҳиби мошин дастрас кунед ва дастгирии моро фаромӯш накунед. ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед. раҳмат барои дастгириятон. мошини навбатии бародаро Opel Astra F, яъне хечибек аст. солиш 96, сӯзишвориш газ бензин, кузов хечибек, объем 1.6 Ecotec, коробкаш механик, ҳолаташ бениҳоят хуб, яксола ҳуҷҷат, матто коробка ходовой 100%, задагӣ пустагӣ надорад. мошин биягон расходи камбудия бародар, фақат мегирӣ ҳай мекунӣ. қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, нақш бародаро бо маслиҳатай. касоне ки харидор бошед, марҳамат рақамеро экранда метавонед ки занг занӣ, нархи навуша мақсад хати соҳибаш маслиҳат кунӣ. бародаро портел пурсида буданд, марҳамат хондаи портел 1, солиш 2002, коробкаш механик, ҳолатш хуб. мошин бародаро состоянияш хубай, ҳолати кори даҳай, ҳамаш мегӯяд 100% кор мекунад. қарор дорад дар шаҳри Бухтар, нарша 50000 сомон мега. харидори аниқ боша бо муомила дорад, танҳо назди мошина илтимос мега беҳеда занг назанед. касоне ки харидори аниқ ҳастед, биёед ай пеш мошина бинед, мега савдо мешавад назди мошинда. бародароне ки аниқ харидор ҳастед, марҳамат рақамеро экранда занг занед ва касоне мошин, хона, замин, квартира ҳастед, барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, дар имо ё ки ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. бародаро газел пурсидагӣ буданд, марҳамат грузовой газел гуфтагим, солиш 96, коробкаш механик, ҳолатш бениҳоят хуб. чихеле ки наворда мебинед, мошин ҳамин хел ҳолат даҳай, на хадо, ҳамаш 100% кор мекунад. бародар дастсрочно сум дар коре, фурӯхта мешавад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нарша 49000 сомон мега. харидори аниқ боша, бо камтар муомила дорад. савдо бародаро танҳо назди мошинда. касоне харидор ҳастед, метавонед ки рақамеро экранда занг занед, рафта мошина бинед. чихеле ки гуфтем, савдош мекунед назди мошинда. мошин бародаро состоянияш бениҳоят хубай, марҳамат рақамеро экранда занг занед. мошин дигари мо бародаро ВАЗ 2100, солиш 93, сӯзишвориш газ бензин, кузов хечибек, объем 1.5, коробкаш механик. соҳиби мошин мегӯяд ки мошин ҳолатш хубай, на хадои бародаро, ҳамаш кор мекунад. қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, нарша 9000 сомон мега. харидори аниқ боша, биёед ай пеш мошина бинед, мега ҳай кунад, савдо мекунем назди мошинда. касоне ки харидор бошед, марҳамат рақамеро экранда занг занед ва дастгирии моро фаромӯш накунед. ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед. раҳмат барои дастгириятон.
Мошини навбатӣ ВАЗ 2114 соли 2004 сӯзишвориш газ бензин кузов хэтчбек объем 1,6 коробкаш механик ҳолати хуб. Мошин барои састаниш хубай нав мотор кардагия 4 та баллони 80 фоида дорад. ҳуҷҷатош 1 моҳи дига муҳлат доранд. Мошина бародаро сарош сум дар кори сабаби фурӯхтанаш ҳам мебидай. Қарор дорад дар шаҳри Душанбе наша 13 000 сомон мега бо камтар савдо дорад. бародароне ки харидор ҳастед барои маълумоти паррактар ба даст овардан рақами рӯи экранда занг занед маълумоти пурра ва алифтара аз соҳиби мошин дастрас кунед. ин буд якчанд мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. Шуморо ҳоихи мошин хона замин квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед дар номраи имо ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем ва бародарони каналда меҳмон ҳастед ҳатман обуна шавед чунки ҳама рӯза аз наварҳои нав бохабар шавед. Раҳмат бародаро барои дастгирӣ барои лайки обуна шуданатон. Аз дастгири ҳар як шумо миннатдор ҳастем. Дастгири шумо пешраи мо ҳастед. Хайр то наварҳои оянда.